салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ман нав ай садик буромадам. Ана инҷода нами садик Нилуфар мебиёяд ва документаша ҳамаша сипоридам. хайрият тамом. ай рӯзи душанбе соати 8 биёрен то сатои 10-11 меистоду, баъд гирифта мебаремша то одат карда наша. қариб ки як ҳафта хел гуфтан, як ҳафта ёки 2 ёки 3 рӯз. ана мехелҳоз якунун майда хона рафтестам. ман сиёвушкати Нилуфар хонада пешочам шунда, баъд хона мерем. ман шафтолучини рафтестам. пушт агароти очам шуд. пушти очам агарот кардаги пушти дом шунда. ҳавай шафтолошон тамом шудаги ада 3 донаш мондай. ҳавайо ғалтидиян заминда. ҳавай гуфтан ки рафта чинда биёршона, ҳайф нашаванд гуфта. ҳами хел шафтолошон зур шудаги ки ман ҳамин агароти очам шуд. ман офтобда ҳичи надистам. беҳад офтоб ҷӯш. небинед чӣ хел зард шудаги ва ё алафо. имсол ин агароти очам шуд он қадар хушрӯ кардаги нестай. ана бинед чӣ хел шафтолошон ҳама хел бисёр вай шуда ки чӣ мегӯянд. имсол мо аз шафтолу сер шуда мегӯем. ин себошон кани бо шафтолу мана заминда ғалтидиян ҳамихел. на унҷода бо ғалтидиян себошонам ғалтидияй гулошо мисарашон. даро гир Нилуфар, даро гир. ман канам шунам. небинен чӣ хел шафтолу ҳами хел мерасишона. небинен биё инҷода монам шуна даҳан трезада биё. ана шафтолу чиндестай Нилуфар. ин ягон дору ҳичи кардаги нестан. вапше ягон чи дарахшона бедору ягон вай шафтолуҳои бедору. мана инаш ҳами хел субсурх. набина субсурх. биёр яблоко ғалтидаём. биёр мандате ҳонам ҳай пакета бо шафтолу ҳаёна онҷуда. мана Нилуш, мана ҳай пеши пакета бин. мана шафтолуя дидӣ? ана маладес. мана онҷуда боя дутаи дига сета. биё ана дидӣ аллакай ваяш. бинен мурчаҳо чӣ хел вай кардиян. даромада хӯрдиян мурчаҳо. набинан чӣ хел мурчаҳо хӯрдиян. аквай себои безеф шудаги ғалтидагиошон нагирен. он напартохиха. тамошобинони гиромӣ, вақте ки ман бозори Сомонбозору Аташ бозорро видео кардам, аммо материалҳое як чанд тамошобинон гуфтанд ки хел ай Тоҷикистон мо дар рӯи кунем, хел материал мо заказ кунем агар метонен гуфта. рости гап ман ягон бор ай Тоҷикистон ягон чи рӯӣ накардам. намедонам ки чӣ хел рӯӣ кардан мумкин. почтакати ё ягон камаз ягон чӣ хел умуман гӯем агар ки шумо донед тамошобинони гиромӣ чӣ хел рӯӣ кардан масалан мумкин почта кати ёки камаз кати нависен комментарияда. ё одамое ки масалан мехоҳанд ай ҳаминҷа чиз рӯишон кунем, масалан мехоҳанд, ман гирифта рӯӣ мекунам. касе хоҳад ягон ҳамон материалҳо, агар ки ман ҳатман имконият шавад мерам масалан мехарам, рӯӣ мекунам. лекин ман фақат намедонам ки чӣ хел рӯӣ кардан мумкин. чӣ кати мумкин ягон камаз бошад ёки ягон почта кати рӯӣ кардан мумкин бошад. комментарияда ҳатман нависен. ман интизорам. мо ай Россия бор рӯӣ кардем ҳамон камазокати
нағз омадан бе ягон камбудӣ фақат ки ҳамин боре ки мо роӣ кардем худи исфара бурдан бо исфара як худашон таксӣ ёфтанд бор кардан бо ҳамин чкалс гашта роӣ кардан фақат ки мо бо 100 сомони дига вай таксида додем ки то ки бори мо исфара то хуҷанда биёрад метонистем худ мо рафта гирему лекин аз сабабе ки серкор будем вақт набуд худи исфара рафта омадан баъд гуфтем ки ҳама хел таксиё бошад роӣ кунен баъд худашон ҳам хел роӣ кардан лекин ҳамаи боро ҳамаш нағз бе ягонташ кушодагӣ не ҳеҷ не фақат ки якташ камтар намедонам сахт зада бошад ё ғалтида бошад ки чӣ камтар пачақ шуда коробка не ки дарунанги чизош ягонташ нашикаста ягон чи нашудай ҳамаш нағз омадан гӯем имрӯз 1 сентябр рӯзи якшанбе не ки кӯдако бо вай рафтистанд мактаб рафтистанд саҳри дидам як гала талабаҳо гузашта рафтанд мактаб нилфар бошад нарафтестай мактаба нилфар айпага садик мерадам садик мере пишакча бинан вон там пишакча кошка да пишак накр шахар ман инҷа ошхона плиташашта тоза кардистам навсиёша хобондаму омадам спрей чошидам ҳама хел губкакатишта тоза кардистамша барои ки чанд рӯз буд ҳама хел истода буд нашушта дина рафтем хонаочамшон бо помидор харидан томат кардем ранги ҳамон зверобою камтар ғафсар кардемша тамом хел аз ҳадди бад сахт накардемша ҳозир ман онаин раковинаштам ҳозир ҳамашашта тоза карда ҷобаҷо карда мемонам баъд ягон хӯрок тайёр мекунам ҳозир шута тоза кардамша бо ҳозир хӯрок тайёр мекунам бо ҳама ҷо равған мепарад кани стаканаш нест ҳастай стаканаш ҳозир ман стаканашта метимша об уборкаи тамом кардем акнун ҳозир каме мехоҳам макарон шӯрбо тайёр кунем ман аллакай равғанро андохтам гӯштро майда кардам
ана михел дина дадамшон тарбуз овардан. Бисёр аз тамошобинон мегӯянд ки шумо фақат уборка нишон метиҳед, фақат уборка кунӣ, ҳама метонад, ҳама медонад ҳам чӣ хел кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор. Ман тамошобинони гиромӣ барои он хотир нишон метиҳам ки то ки шумо низ масалан ҳавасманд шавен, ягон уборка хоҳен кардан, ягон ҷоя тоза озода кардан хоҳен. Ман низ ҳамин хел ҳастам. Ман ягон видеоҳои дига одамои тамошо мекунам, агар ки ҳамин хел уборка кардаиста бошад тамошо мекунам. Ман низ мехоҳам ки хеста ҳамин хел тоза кунам, ҳама ҷоя ҷамъ кунам, хушрӯ кунам, ҳама ҷо хушрӯ яхел тозаву озода бошад. Барои ҳамин бе ҳамон тамошоям ба худи ман ҳамин хел маъқулай ки ҳама ҷои ман тозаву озода бошад, порядок бошад. ҳар рӯз имконияташ шавад, ман ҳар рӯз полоя мешум, чангоя тоза мекунам. Фақат ки ман ҳар рӯз хонада нестам. Мана дирӯз палисоз кардам, ҳама ҷоя тоза кардам, як хона ду хонаи полошошта тоза кардам. Бо чамшон телефон кардам ки ман помидор харидам, хеста биё тамат кунӣ. Бо хеста рафтам, мана ошхона монд, бо имрӯз ошхонаи даҳом додам. ҳозир ман ин фасадоя тоза кардагӣ нестам, тамом. Бе ҳаминам ҳамин хел тоза ҳастанд, но лекин ман мехоҳам ки анавай трезашӯя катишӯям ҳамаша мехоҳ ялаққас кунанд. Лекин мехоҳам пеш тоза кардан даруни ҳама ман ин шкафоя нилуфар, даруни ҳама шкафоя болоҳош кати холӣ карда, ҳама пасуда бо онҷода пасуда овардагӣ ҳастанд. Мехоҳам ҳамаша ҷобаҷо карда хушрӯ монад. Инҷоя низ даруноша холӣ карда, инҷо дар духовкая оварда монда. Мехоҳам духовки одила оварда ҳаминҷа монам ҳозирашта, ягон пухтупаз кунам. Барои он ки барои пухтупаз кардан ҳар дафъа духовкае рав бурор мон намехоҳаму хубтараш ки ҳамин ҷои духовкада ҳозирашта монам. Баъд вай чӣ хел гӯям, он қадар ғами одам намегирад ки духовкаи ай даруни коробкаш бурор дарор гуфта. Нилуфар чӣ кор кардестен шумо? тах кардестай? Либосои кати ман тах кардестай, либосои бибиша тах кардестай Нилуфар? Чӣ хел хушрӯ кардестай? Ана диден чӣ хел хушрӯ кардан Нилуфар? Вай чӣ хел хушрӯ шуда, вай молодец Нилуфар, ана хушрӯ карда. Вай да сиёвуша бинад. Хулиганӣ кардестай? Да.